футбол ҳама вақт рақобат аст, инчунин ҷои мардонагиву бародарӣ ва мустаҳкам кардани дӯстӣ низ ҳаст. Роналду бо Марсело аз замоне дӯсти ҷонӣ шуданд, ки Роналду ба ҳайати Реал Мадрид соли 2009 пайваст. Замоне ки Роналду нахустин қадамҳои худро ба Сантьяго Бернабеу гузошт, Марсело ӯро пайваста дастгирӣ мекард ва намегузошт ки худро дар ҳайат бегона ҳис намояд. Дар вақти тамринҳо бо ҳамдигар найрангбозиву шӯхӣ мекарданд. Ҳангоме ки Роналду дар дастаи Реал Мадрид бозӣ мекард, дар майдон бо Марсело якдигарфаҳмии хуб доштанд ва барои гол задани Роналду ба дастаи рақиб Марсело бештар кӯмак мекард. асосан Роналду на он қадар ба қавле ҷураббозӣ мекунад, вале Марсело бо ӯ забон як карда дӯсти наздиктарини Роналду шуд. вақте Роналду аз Реал Мадрид рафт, ҳамсари Марсело Клариса Алвеш чунин гуфт: ба мо бисёр душвор аст, мо вақтҳои зиёдро бо ҳам гузарондем. Ман модари Роналдуро хуб мешиносам ва ҳамзамон Ҷорҷинаро. Ба ғайр аз ин, писари ман бо Криштиани хурдӣ дӯстии хуб дошт. рафтани Роналду холигии зиёдро дар оилаи мо гузошт. худи Марсело низ ақидаҳояшро дар бораи рафтани Роналду гуфта буд: Роналду дӯсти ман аст. аён аст ки вақте беҳтарин бозингари сайёра дигар дар дастаи ту нест, дар ҳоле ки ӯ ба дастаи ту лозим аст. ҳама дастаҳо мехоҳанд ки Роналдуро дар ҳайати худ бубинанд. Реал ин Реал аст. дар даста ҳама вақт бозингарони беҳтарин бозӣ мекунанд, вале ҳар кадом дар мавқеи худ, мегӯяд Марсело. вақте дар бораи бозгашти Роналду ба Реал аз Марсело суол карданд, ӯ чунин гуфт: ин ҳазли ҷиддӣ аст. вақте мо суҳбат мекунем, дар бораи футбол гап намезанем. байни мо мавзӯъҳои муҳимтаре аст, ки онро баррасӣ мекунем. бештар мо дар бораи фарзандонамон сухан мегӯем, ки онҳо низ варзишгар ҳастанд. қаблан Роналду бо Марсело дар майдони футбол ба қавле каштал ба каштал шуда буданд ва қариб буд, ки якдигарро мушт мезаданд. Лионел Месси, ҳамлагари бошгоҳи Барселона, бо рафтани Роналду Реал Мадрид шумораи зиёди голҳоро аз даст дод. маълум буд, ки ин тавр хоҳад шуд. ҳамзамон Криштиану метавонист боз ҷоизаҳои зиёдро ба даста таъмин созад. ман аллакай гуфта будам, ки ҳадафҳои ӯ дар Мадрид ҳамчун чизи оддӣ қабул карда мешавад. Реал Мадрид бозингарони хуб дорад, аммо Роналду дар як мавсим то 50 гол мезад, мегӯяд Месси.